Онҳо маро мегӯянд ватанфурӯш аст. Бобо, шумо ки аслан аз мафҳуми ватан, миллат бехабар будед ва бехабар ҳастед. Шумо як ҳизб доред, шумо ҳизби ҳасиб ҳастед, ҳизби калбаса ҳастед, ҳизби ишкам ҳастед. Ҳар куҷои ишками шумо гушна бошад, ватан барои шумо онҷост. Шумо мафҳуми ватанро намефаҳмед. Мо барои ватан ҷон додаем. Мо будем ки аз истиқлол ҳарф мезадем. Мо будем ки дар майдонҳо яшти озодӣ мехондем. Мо будем ки байрақи озодиро бардошта будем. Вале шумо будед ки саркӯб кардед ҳаракатҳои озодихоҳиро, растохезро, ҳизбҳои демократиро, матбуоти озодро, шахсиятҳои сарбаланд ва сарбадорро. Магар шумо набудед ки барои ҳайкали Ленин гириста будед? Магар шумо набудед ки барои Ленин азо гирифта будед? Мисли он ки падаратон мурда бошад, мегиристед, менолидед ва пираҳан медаридед. Имрӯз шумо озодихоҳ ҳастед. Магар шумо набудед ки шиоратон нест бод ислом буд? Имрӯз масҷидҳоро, имрӯз муқаддасгоҳҳоро зери тасарруфи худ кардаед.